рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад, бинандагони гиромӣ ва мухлисону алоқамандони футболи ватанӣ. охирин бозӣ аз доираи рақобатҳои даври якуми лигаи олӣ дар мавсими 2025 пешниҳоди шумо мешавад ва дар рақобати мазкур ду дастаи Водии Ҳисор, Барқчии шаҳри Ҳисор ва Регар Тадази шаҳри Турсунзода ба масофи ҳам мераванд. мисли тамоми бозиҳои дигари даври якум, рақобати мазкур дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат мегирад ва шумо мебинем ирсоли тӯпро аз сӯи ӯ мебинем. хело партофти Рустам Нурматов аз шаҳри Душанбе паҳлавон Баҳризод кор мекунад. дар канорҳо ба ӯ Ҳамза Шоимардонов аз ноҳияи Хуросон ва Фаридинов аз шаҳри Душанбе кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Қурбонмурод Шарипов аз шаҳри Ҳисор аст. гурӯҳи видеодоварон бо роҳбари Насрулло давом меёбад. аз канор ирсоли тӯпро мебинем ва Амирҷон Хохушев аз шаҳри Душанбе дар ҳуҷраи вар ба ӯ кӯмак мерасонанд. дӯстони азиз, ҳайати аввалияи дастаи Барқчиро ҳамин ҳоло пешниҳоди мо шумо мекунад. Сафарали Каримов аст ки Алифбек Беромов ҳайатро интихоб кардааст. боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Алишер муайян шудааст. баъд аз чанд лаҳза муфассал ҳайати дастаи Барқчиро барои шумо гуфта мегузарем ва гурӯҳи бузургони ҳайати эҳтиётии ин тим ҳам таваҷҷӯҳ мекунед хело мукаммал аст. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати аввалияи дастаи Регар Тадаз. инҷо сармураббии Тоирҷон 11 нафарро бибинем. вазъияти бисёр хатарнок аст ва як интихоб кардааст, яъне Нозим Бобуҷонов дар хати ҳамла ба Самандар Қодиров кӯмак мерасонад. хуб, ҷои таъкид аст ки бо сабаби корти сурх гирифтан дар бозӣ дар мавсими гузашта равшан ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти бисёр хатарнок аст ва чӣ гуна имконият пайдо мешавад. чӣ зарбаи ки дар зарбахмаи дуюми мавсими гузашта ҳайати дастаи Барқчиро бар дӯш гирифт. ҳабоши ин тим дар мавсими кунунӣ ки аксари бозигаронаш узви дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 ва то 23 солаи кишвар ҳастанд, мехоҳанд натиҷаҳои арзандаи ба қайд гиранд. Регар Тадаз бошад дар мавсими гузашт. Паҳлавон Баҳризода ба канор пас медиҳад. Сафарали Каримов ирсоли тӯб на он қадар хуб, аммо ҳуҷум давом меёбад ва инҷо аслан дар сатҳи хуб намоён кунад ва мавсими нав сар карда ҳидояти дастаро Тоирҷон Муъминов, яке аз мураббиёни пуртаҷриба ба дӯш гирифтааст. нафаре ки дар мавсимҳои қаблӣ як қатор натиҷаву дастовардҳои шоёне дар лигаи олӣ ва ҳамчунин ҷоми Тоҷикистон, суперҷоми Тоҷикистон ба қайд гирифтааст. инак дӯстони гиромӣ, тамоми таваҷҷӯҳи мо ба сардовари рақобати имрӯза Рустам Нурматов аст ва мо садои ҳуштаки ӯро аз оғозёбии дидори имрӯза интизорем. голҳои хубу самарабахш ва баъдан ҳайатҳои ҳар дастаро барои шумо ба пуррагӣ муаррифӣ хоҳем кард. хуб, аз легионерҳо метавонем бигӯем ки ду чеҳраи нави дигар аз кишвари Ӯзбекистон ба ҳайати ин тим омадан. вазъияти хатарнок аст. инҷо офсайд ба фикрам ба қайд гирифта мешавад. ҳамоҳанг кардани вақту соат лозим аст инҷо. бале, оғоз шуд бозӣ ва аз маркази майдон тавре мо шумо мебинем бозигарони дастаи Барқчӣ дар ҳолати мазкур тӯбро албатта кӯшиш карданд ба даст оранд ва акнун роҳандозии ҳамлаи аввалин аз сӯи онҳо мумкин буд оғоз шавад. Сафарали назар меандозем ва шурӯъ мекунем маърифиро аз дастаи мизбон. Сафарали шаҳри Ҳисор бо ҳайати зерин вориди майдон шудааст. дарвозабон рақами 27 Куае Готсон, бозигароне ки дар хати дифоъ ҳастанд. рақами 24 капитан Меҳрубон Ғаффорзода, рақами 5 Баракатулло Неъматуллозода. боз як ирсоли дигар ва вазъияти хатарнок аст. чӣ гуна ба ҳуҷум мегузарад дар ҳамин дар хати ним муҳофиза рақами 26 Артур Патрик, рақами 8 ҷовидон Хушвақт. фурсати навбатӣ инҷо ва рақами 9 Меҳрон Мадаминов. ҳамлагарон рақами 63 Шерзод Раҷабов ва рақами 10 Азизбек Алиев. сармураббии даста Алифбек Беромов. тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-2. ҳайати дастаи Регар Тадаз иборат аз боқиёни зерин аст. дар хати дарвоза рақами 33 Пани Мануэл бозӣ мекунад. футболбозони хати дифоъ рақами 4 капитани даста Бахтиёр Қаландаров.
рақами 66 Асилбек Темиров, рақами 5 Осуман Касим, рақами 27 Далер Имомназаров. дар хати ним муҳофиза рақами 44 Ҷозеф Феумба, рақами 8 Саид Мухтор Азимов, рақами 13 Нозим Бобоҷонов, рақами 11 Фаридун Давлатов бозӣ мекунанд. ҳамчунин Шарафҷон Солиев ҳам ним муҳофизатгар аст, рақами 7 ва ягона ҳуҷумкунандаи марказӣ Самандар Қодиров, рақами 22. Сармураббии даста Тоҳирҷон Муминов. дар ҷойгиршавӣ тавре гуфтем 4-4-1-1 аст, вале мумкин мо дар маҷмӯъ 4-5-1-ро бубинем, чун Нозим Бобоҷонов ҳам аслан ним муҳофизатгар аст. Фаридун дар ин ҳолат имкон пайдо кард то аз канор ҳуҷумро давом диҳад, аммо ба пуррагӣ ин кор ба ӯ муяссар нашуд. футболбозони дастаи Регартадаст пешрӯи ҳамлаи навбатии ҳарифро мегиранд ва Пани Мануэл тӯбро ба маркази майдон равон мекунад. имкон аст барои зарба задан. зарба ҳаминҷоро мегардад аз сӯи Рустам Ҳамидов, аммо чандон сахт набуд. пас ба канори рости майдон аламин хавфнок аст. аллакай зарба баргардонда мешавад. дуюм зарба низ Фирӯзбек Муродов сейви оли ҷаноб анҷом медиҳад. зарбаи якум ба хайр, аммо зарбаи дуюм дар ҳоли афтода буд. пеш аз бозӣ зидди дастаи Сомон Истиқлол дар сафар бо Хуҷанд бозӣ дошт. имсол клуби Хуҷанди шаҳри Хуҷанд низ дастаи футзал таъсис додааст дар баробари бошгоҳи Сипар. яъне ин шаҳрро ду даста муаррифӣ менамоянд ва дар ҳамон бозӣ бо ҳисоби хело калон Истиқлол пирӯз гардид 13-0. ҳисоби бениҳоят калон ба қайд гирифта шуд ва ҳамон давр худи Сарафшан бошад 3-2 Сомонро шикаст дод. мавқеи худро гум кардааст дарвозабон, аммо ба иштибоҳ ро намедиҳад. аксулҳуҷуми Сарафшан ҳайати хуб ҷамъоварӣ кардааст имсоли Сарафшан барои роҳ ёфтан ба топ-3 ҷадвал. албатта ки шонсҳои хуб дорад аз рӯи он бозиҳое ки нишон додааст даста. Баҳодур Хоҷаев партоб ба марказ, фурсати зарбазанӣ ҳаст ва гол. ин Сарафшан аввалин шуда пеш мебарояд. ҳисоби бозиро мекушояд Канат Садиқов, легионери дастаи Истарафшан. гапро мутаваҷҷеҳ мешавем. من قید کردم که واقعا استرشان هایتی خوب رو جمع کرده است. برای این ارزنده بازی کرده میتواند است. الکساندر زبیرادзе این زمان چیزی گفته است به محمد شریپов. هایتی اولی خود رو الکی ایواز کرد استقلال. در میدان الکی نصرشو اسماعیلوف است. Souza Dias, یعنی بازیگری برزیلی دسته استقلال. یعنی پنج گل‌های اولی خود رو زبیرادзе الکی کرد.
насратшо бисёр бозии хуб нишон дада буд насратшо исмоилов, чи дар чемпионати ҷаҳон, чи дар ҷоми осиё бисёр баҳои баланд ба бозӣ ӯ медод. пайрав воҳидов сармураббии дастаи мунтахаби футзали тоҷикистон. зарба иҷро мегардад сӯи дарвоза. ман дорам ки инҷо тасмими тӯбро равон кардан тарафи Соуза Диас Матеус буд. Ставшан ба ҳуҷум гузаштани аст. тӯбро дуруст идора кардан натавониста истодаст даста. бисёр мушкил бозӣ рафта истодааст барои Истаравшан пас аз задани гол. яъне дуруст ки аввалин онҳо гол заданд, аммо пасон тӯбро пурра аз даст доданд. ва фаҳмо аст ки идораи тӯб пурра дар ихтиёри истиқлол хоҳад буд дар бозии имрӯза. аммо Истаравшан хуб бозӣ карда истодааст. дар аксул ҳуҷумо бештар ҳаракат дорад аста. хоҷаев аз канор мегузарад ӯ ва аллакай аз мавқеи танг зарба иҷро мекард сӯи дарвозаи Фирӯзбек Муродов. хавфу хатар надорад чунин зарба. бисёр хуб назар кард тарафи чап Муҳаммад Шарипов. барехтар аз тарафи Муҳаммад Шарипов аз ҳамин мавқеъ Ҳамидов дид ки холӣ аст, аммо аллакай Шарипов активтар андак ҳаракат карда буд. Шарипов таъқиб мекунад Муҳаммад Шариповро Шавқат Пулотов. зарба ҷануби дарвоза сад мегузарад Баҳодур Хоҷаев. имкон намедиҳад ки тӯб сӯи дарвозаи дастаи ӯ равад. баргардонда мешавад зарбаи Раҳмонали Шарипов. муфтиятгари дастаи Истиқлол аст ӯ. ду нафара гирд карданд. Абдулқаюм Умаровро имкон доданд ки пас диҳад. Баҳодур албатта ки ин партоб буд, на ки зарба. бояд аз канори муқобил ягон нафар кушода мешуд барои ин партоб. ин бошад гурӯҳи мухлисони ашадӣ дастаи Истаравшан ҳастанд. ин ҳамон нафароне ҳастанд ки дирӯз дар бозии муқобили Равшан, яъне дар риштаи футбол ҳама дар варзишгоҳи марказӣ буданд. фикр мекунам имрӯз ҳам ба Истаравшан барнагаштанд барои гузарондани бозии футзал ва тамошо кардани он ва баъдан баргаштан ба шаҳри худ. бояд гуфт ки ин гурӯҳи мухлисон соли гузашта аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон
ҳамчун дар озмуни беҳтарин мухлиси сол албатта гурӯҳи мухлисони беҳтарин муайян гардиданд. ва бубинед ки на танҳо аз пайи футболбозо балки аз пайи футзалбозо ҳам бозиҳои сафарӣ мераванд. тайм-аут мегирад шерзод ҷумаев. на тайм-аут нест. таназарам ки на тайм-аут нагирифтааст сармураббии дастаи Истаравшан. Хоҷаев пас ба марказ. қоида вайронкунӣ аз ҷониби Канат Саддиков ба рӯи Рустам Ҳамидов задааст эҳтимолан. Пайрав Воҳидов якҷо бо Мирали Шарипов дар толор ҳузур доранд. Мирали Шарипов падари Муҳаммад Шарипов аст, собиқ дарвозабони Соро компания ва мунтахаби футзали Тоҷикистон. Пайрав Воҳидовро қаблан ҳам гуфта будем, сармураббии мунтахаби футзал аст. Рузидиев тӯбро мекард дар канори майдон. легионери дастаи Сарафшан қӯйбат нишон дод дар канори майдон. зарбазами воқеъ иҷро карда мешавад ё не? Шарипов аз ба канори иҷро менамояд. Раҳмоналӣ бисёр мушкил бозӣ рафта истодааст барои Истиқлол низ. Комбинатсияҳош чандон самаранок нестанд. ин дафъа низ аут ба фоидаи Истиқлол таъин мешавад. Илиев зарба, фурсат ва гол. Ба маркази шура менамояд довар Соуза Диас Матеус. пас аз партоб аз канори майдон пойхӯро дуруст гузошт ва тӯба дарвоза ворид шуд. мавқеъро гум кард дарвозабони Сарафшан Али Акбар Ҳасанпур. дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем. қоли монд Канат Садиков рақиби худро аввара бин Истиқлол тавонист ҳисобро баробар сад 1-1.
зарбаи кунҷи кор мекард Истиқлол. тур мегирад Соуза. На дурусти дура кардан натавонист. Фирӯзбек Муродов зарбаҳои сахт ҳам дорад ин футзалбоз. аз замини муқиддарати мунтахаби футзал низ голҳои зиёд задааст. он пас бозӣ мекард ба канор. дарвоза холӣ аст. Соуза монеъ эҷод мекунад ба дарвозабони Эруни Истарафшан дар даровардани тӯб ба бозӣ. Соуза аз байни пӯи рақиб гузарона натавонист. зери фишори шадид қарор дорад Истарафшан айни замон. зарбаро бармегардонад Бекмуродов. аллакай дуюм маротиба аст ки имрӯз дар қисми аввали бозӣ наҷот медиҳад дастаи худро аз голҳои қариб ки 100%. با باری در تکراران گل زده سوزا نشانده می شود. Алакун тарафдан пас аз сар додани гол андак фаултар шуд. و اینجا ببینید همه بازیگران منتخب فوتبال تاجیکستان جمع آورده شدند. صابرجان گولاکوف اینجا است. نکروز
ва агар иштибоҳ накунам дарвозабони дуюми мунтахаби футзал ҳам инҷо буд. партов ба ҷаримагоҳ бармегардонад. ибтидо Али Акбар Ҳасанпур дигар бора тӯпа наздикои Рустам Ҳамидов наомад. Нарасидааст ҳатто дарвозабон. азият мекашад Истарафшон дар ташкил кардани ҳуҷумҳои худ. дар ҳамин мавсим Истарафшон дар 15 бозӣ баргузор кардааш 10 пирӯзӣ дорад, 2 мусовӣ ва танҳо 3 бохт. дар маҷмӯъ ин мавсим 9 даста бозӣ доранд дар Суперлигаи Тоҷикистон. теъдоди иштирокчиён бештар шуд, яъне нисбат ба соли гузашта. мо гуфтем ки Истиқлол бо ҳисоби камон Хуҷандро шикаст дада буд, 13 гол зад. дар навбати худ Истарафшон ба дарвозаи ҳамон рақибон, яъне ба дарвозаи Хуҷанд 19 гол зада буд. пас ба канор фикр мекунам зарба ҳамин ҳолат айни муддао набуд аз ҷониби Канат Садиқов. аз канори чап як бозингар кушода истода буд. зарба ҷануби дарвозаи Истарафшон бармегардонад. Али Акбар Ҳасанпур ичро мекард ки барои ӯ задааст бозингари Истиқлол. ба назарам ки расиш набуд. фирӯзбек муродов дар ҳамин мавсим аз ҳама кам, яъне дарвозабонҳои Суперлигаи Тоҷикистон гол сар додааст. ҳамагӣ 21 гол бо назар дошти натиҷа муқобили Сомон ва Соро бошад 27 гол сар додааст. онҳо дар даври 17-14-3 Регаро шикаст дод.
созатро дуруст қабул карда натавонист. аз бозиҳои гузашта чуне ки мо қайд кардем Истарафшан ҳамагӣ 3 бохт дораду халос. садои дарвозабон Судоният баланд мебарояд. бибинам ки инҷо Матео Соуза бо по зад дарвозабони эронии Истарафшанро. на назадааст, пахш кардааст. пас аз оне ки бо пушти по зарба иҷро кард, пои худро зимни ба замин фаровардан пахш кард пои рақибро. ба тарафи ҷаримагӯи Истиқлол дербоз аст ки умуман ҳуҷум накардааст. Истарафшан пас аз задани гол танҳо як ҳамлаеро дидем ки бо зарбаи бозингарони Истарафшан хотима ёфт. Соза дар иҷрои шипас хато мекунад. дар ҳайати ҳар даста албатта бозингарони хориҷӣ ҳастанд. мо қайд кардем ин чизро дар Истарафшан. ду бозингари хориҷӣ аст, Қанат Содиқов ва Алиакбар Ҳасанпур. дар ҳайати Истиқлол бошад инчунин ду бозингар Равшан Ораз Мухаммедов ва Соуза Диас Матеус. фаъол аст Қанат Содиқов, аммо ба иштибоҳои зиёд роҳ медиҳад. فاول مشان گروه مخلصان Истарафшан. Шарипов. бисёр хуб ду нафар бозингарони Истарафшан ақиб буданд. метавон ҳуҷуми беҳтар ташкил кард агар Рустам Ҳамидов паси дуруст иҷро мекард. аз канори чап бозингар озод буд, аммо тӯбро дуруст равон карда натавонист. муҳаммад Шарипов боз мекард бо Фирӯзбек Муродов. албатта ишора карда истоданд бозингарони Истарафшан ки паси дуюм буд ба дарвозабон. зарба ва тӯб аз канори дарвоза мегузарад.
ҳеҷ кас набуд инҷо кӯмак кунад ба Шавқат Пулотов. тӯбро хуб мегирад Қанат Содиқов аз канори чап. кушода мешавад Амастаю, аммо тӯбро пас медиҳад ба Баҳодур Хоҷаев. рости барои ҳар ду даста қисми аввали бозӣ мушкили сипарӣ шуда истодааст. Хоҷаев паси хуб иҷро кард. меафтад Шаҳзод Иноятов. онҷо дар натиҷаи бархӯрд қоидавайронкунӣ набуд. اگه برخوردی طرفین شد برای این هیچ قاعده وارد کنی و قید سنا بشه. Идиев. Паси Бекмуродов ва Канор. Андак сахтар иҷро гардид, барои мушкил буд тӯбро ман кардан. дар қисми дуюм фишор ба дарвозаи Алиакбар Ҳасанпур ба маротиб бештар хоҳад шуд. барои ҳамин кӯшиш кардан дар кор аст ки як голи дигар зананд. агар ҳамин ҳолат барои мисол Некрус пои худро дуруст мегузошт, Некрус Идиев аллакай пеш мебаромад дастаи Кисаравшан. Баҳодур Хоҷаев бисёр хуб зидию бозӣ мекард Некрус Идиев. Некрус Идиев монанди Насратшоҳи Исмоилов аз зумраи бозигарони наслинави мунтахаби футзали Тоҷикистон ҳастанд. яке ҳастанд бозигарони солҳои пеш монанди Раҳмоналӣ Шарипов, Муҳаммад Шарипов, Рустам Ҳамидов, Фирӯз Бекмуродов, Файзалӣ Сардоров ва дигарон ва насли нав инҳо ҳастанд. якуним дақиқаи дигар мемонад то анҷоми қисми аввали бозии даставои Совалон баробар аст. Сари вақт мебарад аз ҷои худ дарвозабон Насратшоҳ. Раҳмоналӣ дубро мемонад барои Муҳаммад Шарипов. инҷо ҳайати майдониро каме тағйир дод Александр Забирадзе. тайм-аут мегирад Александр Забирадзе. баъси футзалбоз низ бисёр корномаи бобарор дорад Забирадзе. ҳатто як муддат ба ҳайси
сармураббии мунтахаби футзали тоҷикистон ҳамро таъин карда буданд. аксҳуҷум мегузарад Сарафшан. имконият аст барои голзанӣ. бояд андак беҳтар инҷо ҳаракат мекард ҳусейн расулов. шонси беҳтарин пайдо шуд. 1-1 баромада буд бо фирӯзбек муродов, аммо баландтар тӯбро равон кард. забирадзе дар дастаҳои гуногун бозӣ кардааст дар даврони футзалбозиаш ва дар дастаи ТМС Тбилиси ба ҳайси мураббӣ кор пеш бурдааст. ин дастае буд ки дар лигаи чемпионҳои УЕФА ҳунарнамоӣ мекунад. ин аст ки забирадзе соли гузашта тавонист ки истиқлолро дар дараҷаи зарурӣ омода созад ва дастовардҳои шоён ҳам дорад. галакун туби дуюма дарвозаи Сарафшан ворид мегардад. Насратшо Исмоилов зарбаи хело сахт иҷро гардид аз масофаи дур. онро тавонист ки баргардонад дарвозабони эронӣ Сарафшан, аммо хело наздик истода буд ба дарвоза Насратшо ва туби дуюмро ба дарвозаи дастаи рақиб ворид месозад. ҳамин тариқ қисми аввали бозӣ дастаҳо хотима меёбад бо бартари Истиқлол бо ҳисоби 2-1, гарчанд ки аввалин шуда маъзи Сарафшан гол зад, аммо Истиқлол дер нагузашта ҳисобро баробар кард ва дар фарҷоми қисми аввал даста бо голи задаи Насратшои Исмоилов пеш баромад. тамошобини назакун бошад танаффус бо охирин пас аз он бармегардем ва гузориши мустақими худро давом медиҳем.
тамошобинони азиз, нимаи дуюми рақобати Истиқлол ва Истарафшан бози даври 17-уми Суперлигаи Тоҷикистон шурӯъ мешавад. ҳисоб 2-1 аст ба фоидаи мизбонон. Рақобат дар кохи Олимп ҷараён дорад. аз рӯйдодҳои нимаи аввали вохӯри хотиррасон мешавем ки мо аз Истарафшан аввалин шуда гол ба самар расонид, пеш баромаданд. баъдан Истиқлол суро баробар кард ва дар дақиқаи 20-уми бозӣ Насратшоҳ Исмоилов Истиқлолро пеш баровард. ҳамин тариқ бо ҳисоби 2-1 даставо танаффус баромаданд ва бори дигар ҳайатҳои даставоро ба шумо муаррифӣ мекунем. Истиқлол дар рӯзамон рақами 22 Фирӯз Бехмуродов аст. бозингарон Раҳмонали Шарипов, Муҳаммад Шарипов, Рустам Ҳамидов ва Абдуқаюм Умаров дар ҳайати захиравӣ қарор доранд. Некрус Идиев, Равшан Оразмухамедов, Самардин Шамсов, Насратшоҳ Исмоилов ва Соуза Диас Матеус Худсон. баъд голи аввали Истиқлолро ма аз футболбози Бразилия ба самар расонид Соуза Матеус. қисми аввал он қадар бозӣ бо суръат ва шиддатнок набуд. фикр мекунам ки дар нимаи дуюм бозӣ тамоман ранги дигар мегирад. зарба сад сахт мезанад. Канат Садиқов зарба куҷи кор кард. Баста Раҳмонали пас ба канори майдон ки зери фишор буд. Наздик буд ки тӯбро аз даст диҳад. аз канори муқобил сани вақт шуда нашуд. Исташ Ҳамидов ба пушти пӯяш тӯбро мегузорад ба ҳамнастаи худ. зарба ҷониби дарвоза ва гол. бениҳоят бозисозии зебо ва Муҳаммад Шарипов голи сеюмро ба дарвозаи Истарафшан мезанад. дар такрор мебинем чӣ гуна ҳуҷум ташкил ёфт. ё то як андозаи қоидавайронкунӣ ҳам буд зидди Абдуқаюм Умаров. баъдан пас иҷро менамад Рустам Ҳамидов сӯи Муҳаммад Шарипов ва Шарипов бошад бо пушти пӯяш тӯбро равон мекард ҷониби дарвоза. дарҳол як фурсати дигар пайдо мешавад барои Истиқлол. Насратшоҳ зарбаи хело сахт. Рустам Ҳамидов дарвозаро ба нишон мегирад, аммо аввалантар топ мегузарад. Шерзод Ҷумаев дар даврони футзалбозиаш дар ҳатто лигаи олии футзали Чин ҳам бозӣ кардааст. Шерзод Ҷумаев яке аз моҳиртарин футзалбозон дар таърихи кишвар ба ҳисоб меравад.
бале замони бозии футзал дар тоҷикистон монанди ҳозира рушд накарда буд. инқадар дастаҳои касбӣ зиёд набуданд, аммо миёни онҳо Шерзод Ҷумаев албатта фарқ кунанда буд. Фурсат барои Истарафшан, партофта худро зарба заданӣ буд Шаҳзод Иноятов, аммо ба тӯб нарасид. Пас сахттар иҷро гардид. зарбаи ҷаривоӣ таъин карда мешавад сӯи дарвозаи Истиқлол. Шаҳзод Иноятов дар назди тӯб бозигузорӣ анҷом додани аст бо Баҳодур Хоҷаев. Хоҷаев дар наздикӣ аст. Иноятов, Баҳодур зарба ҷониби дарвоза бармегардонад Фирӯзбек Муродов. инҷо корти сурх бояд бошад. Корти сурх. зард? офарин. ман намедонам дигар чӣ бигӯям. чӣ дар ҳамин ҳолат корти зард буда метавонад? ба Шаҳзод Иноятов корти зард фаҳмо. ҳама барои Насратшоҳ Исмоилов чӣ? ҳамин амалкардро бубинед чӣ қадар сахт мақсаднок бидуни тӯб зарба мезанад. даъво карда истодааст Парвиз Абдураҳмонов, роҳбари дастаи Истарафшан, ва ман даъвоҳои ӯро 100% мефаҳмам. чӣ тавр корти сурх намедиҳанд, ман намефаҳмам. бале, дағл бозӣ кард Иноятов. сазовор корти зарди худро мегирад. аммо амалкарди навбатӣ ин 100% корти сурх буд. ҳамидов, Насратшоҳ Исмоилов монеа эҷод мекунанд. Баҳодур Хоҷаев ва пасю, аммо ту ба назди Фирӯзбек Муродов меояд. ҳамидов партоби аз канори чапи майдон. Файзали Сардоров, ду бозингари Соро якҷоанд, 4 бозингари Амонатбанк дуртар нишастанд.
Шарипов. Чиолад اتفاق افتاد در کنار میدان. аксилҷӯ мегузарад Исарафшан. вариант аз тарафи рости майдон аст. пас бояд беҳтар иҷро мегардид тарафи Мирзорауф Умаров. дар қисми дуюм вақт боиси тағйир истодааст. ҳуҷумҳо ки зиёд ҳастанд. туп зуд мебарад аз майдон. инҷо зарбаи хатарнок иҷро мегардад аз масофаи дур. рустам ҳамидов аз ҳама зиёд таҳдид карда истодааст ба дарвозаи Тарафшан дар нимаи дуюм. зарбаи пӯшнокӣ дар иҷрои Баҳодур Хоҷаев. фурсати имконоти 1-1 аст. бармегардонад дарвозабон. оли истодагароӣ намуд дар ҳамин ҳолат. гузариши хело хуб аз ҷониби Насратшоҳ. партоби ӯ ва гол. олиҷаноб ирсол анҷом нашуд ба ҷаримагов ва дар мавқеи дуруст истода буд Некрус Идиев. 4-1. бисёр хуб гузариш анҷом дод Насратшоҳ ва партоб дақиқ сӯи ҳамдасташ Некрус Идиев рафт ва пӯи худо дуруст мегузарад Некрус. 4-1. дигар фикр мекунам шонси камбек кардан надорад Тарафшан. хело мушкил мешавад. як шонси дигар барои Истиқлол пайдо мешавад. хаста шудан бозигари Тарафшан эҳсос мешавад.
тайм-аут гирифта шуда ин замон. даъвоҳои роҳбарияти дастаи футболисти Равшан ҳоло ҳам давом дорад. барои анамун ҳолате ки ба Насратшоҳ Исмоилов корти зард нишонда шуд, на ин ки сурх. партова канор намегузарад. Фурсат барои Истарафшан, аммо аз ҳар як имконият бояд ки қадр кард ва онро кӯшиш кард самаранок истифода бурд. Ҳусейн Расулов зарба иҷро кард, аммо рост тарафи дарвозабон. имконияти навбатӣ барои истиқлол бисёр хуб тӯбро қабул кард. Соуза ҳамчун пивот тӯбро қабул кард, топ хурд, баъдан зарбаш начанду хуб иҷро шуд, рост сӯи дарвозабон зад. корти сурх инҷо ҳуҷум тарафи довари рақобат мешавад. рости ин шахс ошно нест, аммо ман хотиррасон мешавам ки сабаби даъвоҳо чӣ аст. дар канори майдон миёни шаҳзод иноятов ва Насратшоҳ Исмоилов як бархурди андак шуд. баъдан Насратшоҳ зери қаҳру ғазаб як зарбаи сахт мақсаднок ба пои рақиби худ зад. бубинед ки як қарори нодурусти довар ба чӣ оқибатҳо оварда мерасонад. дигар роҳбарияти Истарафшанро ором карда намешавад ва ман онҳоро фаҳмида метавонам. воқеан ҳам дар ҳамон ҳолат 100% корти сурх буд. шояд баъзеҳо бигӯянд ки кори мо шарҳ додан аст. на, дар чорчӯбаи қоидаҳои бозӣ он ҷо корти сурх буд. ин чизро инкор карда намешавад.
мутаассифона дар футзал вар нест, то ки ҳатто бо гузашти вақт ҳам роҷеъ ба ҳолати муайян қарори аз нав бароварда шавад. фирӯз бекмуродов инҷо намедонам бо касе ҷанҷол дорад. фикр мекунам дар ҳамин лаҳзаҳо мо наврҳои голҳоро дар такрор бибинем беҳтар аст. вазъият дар майдон мӯътадил намешавад. ҳоло ҳам баҳсҳо давом доранд. футзалбозон бояд ки бале ма мефаҳмам ки эҳсосот аст, рақобат аст, мубориза аст, аммо бояд кӯшиш кунанд дилхоҳ варзишгар, на танҳо футзалбозон кирдори намунавӣ дошта бошанд. бубинед ки дар толори коҳи олимп хурдсолон низ ҳастанд, бонувон омаданд ба тамошо, ҳама инро ба инро бояд гирифтанд дар кор. бале ҳиссиёти мубориза дараҷаи ё худ шиддати бозиро мебардорад. аммо доим бояд ба таври максималӣ кӯшиш кард ки ором монд ва имкон надод ки асаб бар амали солим болотар биёяд. идомаи рақобат баргузориаш зери суол мемонад. дастаи истарафшан бозиро ба гуном ки давом доданӣ нест. номумкин аст. дидед, ростӣ набояд истарафшан тарки майдон кунад. набояд. зеро ки чӣ тавр мусобиқаи суперлига аст, дараҷаи баландтарини футзали бошгоҳии тоҷикистон ба як даста баромада тарки майдон мекунад. мумкин нест чунин.
البته اگر همین کار کنند مجازات جدی میگیرد استرافشان. بله اشتباه اگرچه از جانب داور بود، استرافشان باید خطاگی نکند، ترک میدان میکند استرافشان و به نظرم که بازی در همینجا به انجام میرسد. حالا پورا برآمدند از میدان به اتاق لباس بازیکنی نرفتند. тамошобинони азиз, дар ҳаминҷо мутаассифона пеш аз вақти муқаррарӣ бозии Истиқлол Истарафшан хотима меёбад. ҳисоб 4-1 буд. то ҳамин дам роҷеъ ба ҳолати мазкур ва қазияи бозии имрӯза албатта ки кумитаи тадорукот, кумитаи тартибу интизоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо лигаи футболи Тоҷикистон қарори муайян хоҳад баровард. дар ҳамин ҷо бошад гузориши мустақимо ба анҷом мерасад. меҳровари кишвар ҷамъи ҳайати техникии телевизиони варзиши ин бозиро барои шумо пешкаш кардем. хайр.